ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид аст мустақиман. манзури шумо дар студия Малоҳат Назар Шозода ва Эмомалӣ Маҳмадуллоҳ. Салом. рӯзи сеюм аст ки Тоҷикистон мизбони боз як чорабинии сатҳи баланд, нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо гардидааст. Беш аз 2500 коршиноси сатҳи баланд аз 80 кишвар, роҳбарони ҳаятҳои як қатор ҳукуматҳо, намояндагони воломақоми созмонҳои минтақавию байналмилалӣ, пажӯҳишгоҳҳо ва шарикони рушд барои ширкат дар ин ҳамоиш ба Душанбе омаданд. Имрӯз дар идомаи ҷаласаи пленарии роҳбарони ҳаятҳои кишварҳои иштирокчии конфронс масъалаҳои муҳимро барои ҳалли проблемаҳои обшавии пиряхҳо ба миён гузоштанд. конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон самтҳои калидии ҳамкории байналмилалӣ, таҳқиқоти илмӣ ва қарорҳои сиёсиро фаро мегирад. Тибқи барнома дар рӯзи дуюми баргузории ин ҳамоиш дар Коҳи Сомон ҷаласаи пленарӣ идома ёфт. дар ҷараёни ҷаласаи дуюми пленарӣ муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода инчунин роҳбарони ҳаятҳои кишварҳои иштироккунанда ширкат намуданд. баромадкунандагон дар кори ҷаласа изҳорот ва равишҳои авлавиятноки худро нисбат ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо ва криосфера пешниҳод намуданд. зикр шуд ки омори охирини созмонҳои байналмилалӣ нишон медиҳад ки пиряхҳои дохили мавзеъҳои мероси ҷаҳонӣ ҳар сол тақрибан 58 миллиард тонна яхро аз даст медиҳанд. агар ин тамоюл давом ёбад, беш аз 400 миллион нафар аз ҷумла сокинони калонтарин шаҳрҳои дунё метавонанд бо хатари обхезӣ рӯбарӯ шаванд. нотиқон иброз намуданд ки ин рақамҳо моро водор месозанд ки дар ин самт тадбирҳои фаврӣ андешем. ҳамзамон баён доштанд ки агарчи соли 2025 чун марҳилаи муҳим дар таърихи ҳифзи пиряхҳо сабт гардида бошад ҳам, аммо мо бояд дарк намоем ки як сол барои муқовимат бо буҳрони криосфера кифоя нест. таъкид шуд ки қатномаи нав таҳти унвони 10 солаи амал барои илмҳои криосфера солҳои 2025-2034 ки ташаббуси шашуми ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, бо дар назардошти шароити ҳозираи тағйирёбии иқлим ки таъсири аз ҳама бешари он ба пиряхҳо мерасад, муҳим ва саривақтӣ буда ҷомеаи ҷаҳониро ба пажӯҳиши амиқи илмии пиряхҳо даъват менамояд. инчунин имрӯз дар Коҳи Сомон як қатор ҷаласаҳои канорӣ ва пленарӣ ва мавзӯӣ бо шарикаи коршиносони сатҳи баланд баргузор гардид. гузоришҳои ҳамкорони мо дар ҳамин хусус омода шудааст. мавриди баррасӣ қарор додани мушкилоту имкониятҳои ҷорӣ барои беҳтарсозии мониторинги пиряхҳо ва криосфера дар манотиқи кӯҳии баланд бо таваҷҷӯҳ ба Осиёи Марказӣ, инчунин таҳияи тавсеяҳои амалии, тавсеяи шабакаҳои устувори мушоҳидавӣ ва густариши ҳамкориҳои илмӣ дар сатҳҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ аз масъалаҳое буданд ки дар ҷаласаи навбатӣ таҳти унвони эҳтиёҷот барои мониторинги пиряхҳо дар тамоми ҷаҳон дар идомаи кори конфронси сатҳи баланд оид ба пиряхҳо мавриди муҳокима қарор гирифтанд. вазифаҳои асосии ҷаласа иборат аз арзёбии вазъикунунии мониторинги пиряхҳо дар Осиёи Марказӣ ва дигари манотиқи кӯҳии ҷаҳон, муҳокимаи роҳҳои ҳалли инноватсионӣ барои мониторинги баландкӯҳӣ, аз ҷумла ҳамгирӯии мушоҳидаҳои моҳворавӣ ва заминӣ, таҳлили таҷрибаи байналмилалӣ ва имкониятҳои стандартсозӣ ва мубодилаи маълумот, таҳияи тавсеяҳо оид ба таъсиси низомҳои устувори мониторинги пиряхҳо бо дастгирии давлат ва муайян намудани самтҳои афзалиятнок барои омодасозии мутахассисон дар соҳаи глитсиология ва илмҳои криосфера. натиҷаи муҳими ин раванд мусоидат ба идоракунии захираҳои обӣ хоҳад буд ки барои таъмини амнияти энергетикӣ, озуқаворӣ ва экологӣ аҳамияти аввалин дараҷа дорад. ба омодасозии мутахассисони миллии баландихтисос ки қобилияти ҳалли масъалаҳои мониторинг ва пешгӯии ҳолати криосфераро доранд, дар ин ҷаласа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир шуд. сессияи дуввуми мавзӯӣ бошад фарогирии масъалаҳои пешгӯии пиряхҳо ва партовҳо, то 1,5 дараҷа нигоҳ доштани ҳарорати ҷаҳонӣ ва пешгирӣ аз партови газҳои гулхонаиро дар бар мегирифт. дар ин ҷаласа зикр рафт ки дар асоси конвенсияи Париж бояд ки кишварҳо ҳарорати ҷаҳониро то 1,5 дараҷа нигоҳ доранд, аммо мутаассифона ҳарорат дар солҳои ахир рӯ ба баландшавӣ майл дорад ва ин аз имкон берун рафта истодааст. имрӯз кӯшишҳои нав рӯи кор омада истоданд ва мо бояд аз онҳо ба кор гирем то баландшавии ҳарорат, коҳиши бо сурати пиряхҳо то сатҳи муайян пеш гирифта шавад, гуфта шуд дар идомаи ҷаласаи мазкур. маълумоти охирини илмӣ дар бораи пиряхҳо ва криосфера аз ҳамоиши мавзӯии дигар буд ки он намояндагони кишварҳои гуногун
ҷомеаи илм коршиносонро ба ҳам овард. зикр рафт ки маълумоти илмӣ ва таҳлилҳои воқеӣ яке аз масъалаи меҳварӣ дар ҷараёни чораҷӯӣ аз пешгирии коҳишёбии пиряхҳо мебошад. гуфта шуд ки на танҳо пиряхҳо коҳиш меёбанд, балки ҳаёт зери суол меравад, чаро ки пиряхҳо сарчашмаи обҳоянд ва об бошад манбаи ҳаёт. аз ин лиҳоз рӯи масъалаҳои мавҷуда бояд ки дақиқона ва софтдилона назар кард. кори ҷаласа ҷалби сармоя барои рӯи кор омадани маълумоти санҷидашуда муҳим арзёбӣ гардид, чаро ки омӯзиши пиряхҳо хароҷоти хеле зиёдро талаб мекунад. дар маҷмӯъ дар ҳамоишҳои мавзӯӣ андешаҳои муҳим ва санадҳои созгоре қабул гардид ки барои ҳамкории густардаи кишварҳо, институтҳои илм ва коршиносони ҷаҳониву ташкилотҳои байналмилалӣ дар роҳи ҳифзи табиат, ҳамчунин кӯшишҳо барои нигаҳдории ҳарорати ҷаҳонӣ дар як мувозинат метавонад ки мусоидат намояд. паймон барои оянда. Чӣ тавр паймон метавонад дар бораи ҳифзи пиряхҳо маълумот диҳад? талафоти бо суръати пиряхҳо бар асари тағйирёбии глобалии иқлим яке аз таҳдидҳои мубрами рушди устувор ва дастрасӣ ба об мебошад ки ба зиндагии миллиардҳо нафар вобаста буда экосистемаҳои аз криосфера таъминшударо зери хатар мегузорад. ҷаласаи даҳуми мавзӯӣ бо мақсади расидагӣ кардан ба ҳамин мушкилот роҳандозӣ гардидааст. ҷаласаи даҳуми мавзӯӣ таҳти унвони паймон барои оянда чӣ тавр паймон метавонад дар бораи ҳифзи пиряхҳо маълумот диҳад аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дафтари ҳамоҳангсозии доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон баргузор карда шуд. зимни баромади вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва котиби иҷроияи комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии Созмони Милали Муттаҳид оид ба Осиё ва Уқёнуси Ором ва дигар коршиносону мутахассисон вобаста ба масъалаи мазкур ибрози назар карда шуд. зикр гардид ки обшавии пиряхҳо ба болоравии сатҳи баҳр ва афзоиши офатҳои табиӣ мусоидат намуда осебпазирии иҷтимоиву иқтисодиро шадидтар мекунанд ва ба суботи сайёра таҳдид менамоянд. ҷустуҷӯи роҳҳои пешгирии ин мушкилот дар меҳвари фаъолияти коршиносони соҳа қарор дорад ва баргузории ҷаласаи даҳуми мавзӯии конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо идомаи мантиқии ташаббусҳо дар самти мавриди назар аст. барои ман шарифи калон буд ки ҳамчун намояндаи ҷавон дар назди дипломатҳо, вазирон ва намояндагони Созмони Милали Муттаҳид сухан гӯям. ман бо тамоми дилам кӯшиш кардам ки на танҳо фикру таҷрибаи шахсии худро баён кунам, балки овози тамоми ҷавони Тоҷикистон ва Осиёи марказиро баланд кунам, махсусан онҳое ки дар минтақаҳои кӯҳӣ ва дурдаст зиндагӣ мекунанд ва таъсири обшавии пиряхҳоро аз наздик эҳсос мекунанд. ман бо мисолҳо нишон додам ки ҷавонон чӣ гуна метавонанд дар ҳалли мушкилоти глобалӣ саҳми худро гузаронанд ва таъқид кардам ки ҳифзи пиряхҳо на танҳо як масъалаи муҳити зист аст, балки масъулияти ахлоқӣ ва инсонӣ мебошад. маврид ба зикр аст ки дар ҷавоб ба ин мушкилот бо пешниҳоди Тоҷикистон маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карда, ҳамзамон доир ба 10-солаи амал оид ба илмҳои криосфера барои солҳои 2025-2034 қатнома қабул кард. паймон барои оянда ки дар ҷаласаи соли 2024 қабул шудааст, чаҳорчӯби бисёрҷонибаро барои устувории дарозмуддат ва ҳамкориҳои ҷаҳонӣ муайян мекунад. паймон барои оянда ба ҳадафҳои баробарӣ, қабули қарорҳои илман асосёфта ва адолати иқлим нигаронида шуда, механизмҳои масъулиятро барои ҳифзи криосфера ва рафъи таъсироти сершумори хуруҷи пиряхҳо муқаррар мекунад. гуфта шуд ки баргузории конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо беҳтарин имкониятро барои баррасии масъалаҳои мубрам аз ҷумла ҳадафҳои паймон барои оянда фароҳам оварад. дар ҷаласаи мавзӯи даҳум масъалаи чӣ гуна ӯҳдадориҳои паймон барои оянда метавонанд амалиёти байналмилалиро оид ба ҳифзи пиряхҳо ташаккул ва дастгирӣ кунанд баррасӣ гардид. ҳадафи дигари ҷаласа бартараф кардани фарқияти байни биниши ҷаҳонӣ ва устувории маҳаллӣ мебошад. таҳкими фаҳмиши ҳифзи пиряхҳо на танҳо як зарурати амалӣ барои рушди устувор, балки як масъулияти ахлоқӣ низ мебошад.
مطابق پیشگویی‌های جوری اقلیمی بخش زیادی ذخیره‌های آب شیرین جهان در 10 ساله‌های نزدیک نابود خواهند شد. گرچند تأثیر عظیم به ذخیره‌های آب شیرین روشن است، راهی یگانه و دقیق برای حفظ جامعه‌هایی که به ذخیره‌های یخ کرده کریاسفر کوهی تکیه دارند وجود ندارد. با وجود این یک چیز روشن است: سرمایه‌گذاری برای از همین حال آغاز کردن و انتظار آبشوی من بعد پیریخان نباشد. این واقعیت باید هنگام تشکیل مبلغ‌گذاری من بعد از جانب بانک‌های بسیار جانبه رشد، مکانیزم‌ها و فوندهای مبلغ‌گذاری اقلیم، اینچنین دونورهای دوجانبه و بخش خصوصی به حساب گرفته شود. مبلغ‌گذاری فعال و پیشکی خیلی مهم است، زیرا عاقبت‌های نابودشوی پیریخ‌ها به سطح رسیده است که مطابق شوی به آنها دیگر امکان ناپذیر می‌گردد. جامعه‌ها الکی با عاقبت‌های آن روبرو شدند. وادی‌های حاصلخیز کشاورزی که در گذشته شکوفا بودند با سبب کم شدن ذخیره‌های آب ترک شدند که این به اقتصاد محلی، امنیت عضوقواری و وسایل روزگار تأثیر منفی رسانیده ایستاده است. این عاقبت‌ها همچنین به لایحه‌های انفراستراکتوری، انرژتیکا از جمله گیدروانرژتیکا، نقلیات و دیگر ساحه‌ها نیز دخل دارند. موضوع محاکموی سسیه موضوع 11 به بررسی نیازها، مشکلات و مانع‌ها وابسته به تأمین مبلغ‌گذاری با امتیاز و درازمدت برای حفظ پیریخ‌ها و قبط برفی، اینچنین مطابق شوی به حل خدمت‌رسانی‌های مهم اکوسیستمی در سطح محلی، ملی و منطقوی روانه شده است. هدف این سسیه متحد ساختن جانب‌های منفعت‌دار در مسائل مبلغ‌گذاری و سهم‌گذاری در تهیه مواد راهنما برای مبلغ‌گذاری مربوط به پیریخ‌ها در آینده میباشد. معلوماتی در سسیه پیشنهاد شده به حجت تحلیلی وارد کرده می شود که به حکومت‌ها، شریکان و مؤسسه‌های مبلغ‌گذاری در سراسر جهان ارسال خواهد شد. امروز در حوزه کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به حفظ پیریخ‌ها، تاجیکستان رسما عضو اتحاد بین المللی حفظ طبیعت گردید. شهادتنامه در این باره از جانب دیرکتور گنرالی اتحاد بین المللی حفظ طبیعت به نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان سپرده شد. جمهوری تاجیکستان 88م کشوری اعضا به اتحاد بین المللی حفظ طبیعت گردید. عضویت تاجیکستان به این سازمان در حوزه کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به حفظ پیریخ‌ها رسما اعلان شد. گفته می شود که این قدم نقش پیشبرنده جمهوری ما را در مسائل‌های مهم گلوبالی از جمله حفظ پیریخ‌ها و تامین امنیت آب باز هم نمایان‌تر می‌گرداند. کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان همچون مقام وکالتدار ملی برای همکاری با کاتبات اتحاد بین المللی حفظ طبیعت تعیین شده است. پیوستن جمهوری تاجیکستان به این سازمان گواه آمادگی کشور برای پاسخ به چالش‌های محیط زیست از جمله حفظ پیریخ‌ها، گوناگونی بیولوژی و برقرارسازی اکوسیستم‌ها میباشد. پیشرفت جمهوری تاجیکستان الهام بخش است. ما امیدواریم که همکاری ها را در سمت‌های استاندارد رویخط سبز، حفظ پیریخ‌ها، نظارت حیوانات وحشی و اداره‌کنی عادلانه ذخیره‌های آب گسترش خواهیم داد. وقتی یک جا برای حفظ طبیعت تلاش می‌کنیم، نیروی ما دوچند می‌شود. اظهار نمود دیرکتور گنرالی اتحاد بین المللی حفظ طبیعت خانم گریتی اگیلار در صحبت با رئیس کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان شیرعلی زاده بهادر. باید گفت که شامل شدن جمهوری تاجیکستان به اتحاد بین المللی حفظ طبیعت امکانیت‌های نوی همکاری با مکانیزم‌های بین المللی مبلغ‌گذاری از جمله فوند جهانی محیط زیست و فوند جهانی چارچوبه گوناگونی بیولوژی را برای کشور ما باز می‌کند. جمهوری تاجیکستان دوامی 13 ساله اخیر در حل مشکلات جهانی اکولوژی که به ذخیره‌های آب، کم کردن تاثیر تغییریابی اقلیم و حفظ پیریخ‌ها وابسته‌اند نقش نظر است می‌گذارد. تشبس‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امالی رحمان در حل مسئله‌های استفاده عاقلانه ذخیره‌های آبی سیاره نقش مهم دارند. قبول تشبس نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از جانب سازمان ملل متحد اوید به سال بین المللی حفظ پیریخ‌ها اعلان نمودن سال 2025 بازگویی آن است که تاجیکستان پیوسته در حل این مشکل مهم جامعه جهانی سیاست دوربینانه را پیش میبرد. این نقطه را اشتراکچیان کنفرانس بین المللی سطح بلند اوید به حفظ پیریخ‌ها نیز تاکید کردند.
тоҷикистон таваҷҷӯҳи байналмилалиро ба масъалаҳои марбут ба об ва инчунин тағйирёбии иқлим дар 2 даҳсолаи охир хело ҳам бисёр ҷалб кардааст ва чуноне ки медонед амали 10 сола барои тағйирёбии иқлим низ аз тарафи тоҷикистон ҳамчун як ташаббус шурӯъ шуда буд ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таваҷҷӯҳи байналмилалиро ба худи ҳамин 10 солаи чорабиниҳо ҷалб кардааст ва яке аз мавзӯъҳои асосӣ ин таъмин намудани оби тозаи ошомидании бехатар барои ҳамагон мебошад. Инчунин маҳз бо ибтикори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷомеаи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи хосаи худро ба масъалаҳои марбут ба муҳофизати пиряхҳо тавонист ҳарчи зиёдтар ҷалб намояд ва чуноне ки медонед дар тоҷикистон як қатор пиряхҳое мавҷуд доранд ки имрӯз дар маърази обшавӣ қарор гирифтаанд ва боз бинобар сабаби ибтикор ва ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар 2 даҳсола конференсҳои сатҳи олии байналмилалӣ баргузор гардиданд барои баррасӣ намудани масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим ва чуноне ки медонед боз ҳам бо талоши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии муҳофизати пиряхон эълон гардидааст ва бинобар ин мо ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хело ҳам миннатдор ҳастем. бояд мардум дар ин бора огоҳ бошанд. диққати аҳли оламро ба проблемаи захираҳои об ва табиат ҷалб кардан лозим аст. ин конференс як қисми асосии тарбияи аҳолӣ барои ҳифзи табиат ва паст кардани ҳарорати сайёра мебошад. тоҷикистон дар ин самт корҳои аҷиберо анҷом дода зебогии ин кишварро ба мо нишон медиҳад. воқеан муҳим аст ки мардум аз мушкилии обшавии пиряхҳо огоҳ бошанд. ин конференсе ки дар тоҷикистон баргузор мегардад ва ҳамкории ин форум мо аз ҳар дидгоҳ зарурӣ ва саривақтӣ меҳисобем, чаро ки воқеан шароити қонунии тағйирёбии иқлими ҷаҳонӣ водор мекунад ки ҳарчи зудтар чораҳои муосир барои ҳифзи пиряхҳо ва ҳифзи табиат ба кор гирифта шавад. аз ин рӯ ин иқдом ва ташаббуси тоҷикистон хеле амри зарури муҳим ва ҳаётӣ мебошад. ин хеле хуб аст ки намояндагони кишварҳои зиёде, олимону сиёсатмадорон имрӯз барои масъалаи ҳифзи пиряхҳо дар тоҷикистон ба ҳам омаданд ва кӯшиш мекунанд ки андешаҳои хуберо ба миён оранд то тавонанд онҳоро барои ҳифзи пиряхҳо ба кор баранд. мо бовар дорем ки кӯшишҳои кишвари шумо ва ҷомеаи ҷаҳонӣ қадами судбахше аст барои ҳадди ақал як андоза ҳалли масъалаҳои ҷойдошта ва бояд гӯям ки талоши тоҷикистон дар ин росто хеле зиёд аст ки ин боиси дастгирӣ аст. баъд аз 3 рӯзи баргузории ҷаласаву ҳамоишҳо, форумҳо ва мулоқоту музокирот, конференси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар тоҷикистон ҷамъбаст гардид. дар маросими пӯшидашавии конференс сарвазири мамлакат Қоҳира Сӯзода суханронӣ намуда, ҳамоиши душанбегиро бар самти мубориза бар зидди тағйирёбии иқлим ва барои ҳамкориҳои минбаъда ба хотири ҳифзи пиряхҳо муҳиму натиҷабахш арзёбӣ намуд. нимаи дуюми рӯзи 31 май бо иштироки сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Қоҳира Сӯзода, дабири кулли созмони ҷаҳонии обу ҳавошиносӣ Селеста Сауло, роҳбарони ҳайъатҳо ва таҳлилгарону коршиносон ҷаласаи ҷамъбастии нахустин конференси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. намояндагони форум ва сессияҳои мавзӯӣ ки давоми 3 рӯз доир шуданд, бо натиҷагирӣ хулосаю паёмҳои ҷаласаю сессияҳоро ба самъи ҳозирин расониданд. ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қабули соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид муҳиму саривақтӣ ва ба нафъи башарият арзёбӣ шуд. гуфта шуд ки натиҷаҳои ин конференс талошҳоро барои қабули тадбирҳои фаврӣ ҷиҳати ҳалли ин мушкили муҳим боз ҳам тақвият мебахшад. таъкид гардид ки баргузории ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ бо иштироки доираи васеъи ҳайъатҳои ҳукуматҳо, роҳбарону намояндагони созмонҳои ҷаҳонӣ ва коршиносону таҳлилгарон имкон фароҳам овард ки ҷомеаи ҷаҳон паҳлӯҳои гуногуни мавзӯи обшавии пиряхҳо, аҳамияти ин сарватҳои табиатро барои ҳаёти инсоният дар рӯи замин ва роҳҳои пешгирии обшавии пиряхҳоро мавриди таҳлилу омӯзиши ҳамаҷониба қарор диҳанд. пас аз ҷаласаи ҷамъбастӣ, маросими қабули санадҳои ниҳоии конференс, эъломияи душанбе, ҳисоботи ҳамраисон ва муроҷиатномаи душанбе баргузор гардид.
бо ҳамин нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба анҷом расид. сипас бо иштироки доираи васеъи намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохил ва хориҷи кишвар нишасти матбуотӣ баргузор гардид ки зимни он сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон қоҳир расулзода ва дабири кулли созмони ҷаҳонии обуҳавошиносӣ Селеста Сауло изҳорот доданд. Уважаемые представители средств массовой информации, дорогие друзья, завершилась работа международной конференции высокого уровня по сохранению ледников, организованная правительством Республики Таджикистан в партнерстве с соответствующими агентствами Организации Объединенных Наций при содействии ряда международных партнеров. В течение этих 3 дней здесь, в Душанбе, мы стали свидетелями конструктивного диалога, обмена передовым опытом и научными знаниями, направленными на решение одной из самых насущных экологических проблем современности – стремление таяния ледников. Мы вновь подтвердили, что ледники играют ключевую роль в поддержании глобального экологического баланса, социально-экономического роста и решения проблем, связанных с водными ресурсами. Следует отметить, что структура программы конференции предусматривала проведение 2 пленарных заседаний, 12 тематических сессий, 2 круглых столов высокого уровня, а также предконференционных мероприятий, включая 8 форумов высокого уровня и 17 параллельных мероприятий. Помимо этого, правительством Республики Таджикистан был организован фестиваль ледников с целью повышения осведомленности о важности проблемы таяния ледников и о ценности водных ресурсов как жизненно важного ресурса, бережного отношения к ней и ее сохранения для будущих наших поколений. Прошедшая в рамках конференции международная выставка «Преобразование проблем ледников в решение» была нацелена на повышение осведомленности о сокращении ледников, демонстрации научных исследований, включая освещение последних научных результатов и исследований в области мониторинга ледников, усилий по их сохранению и важнейшей роли ледников в регулировании ресурсов пресной воды, биоразнообразия и глобальных климатических моделей, а также содействия глобальному сотрудничеству и изучения инновационных технологий и решений. Конференция подчеркнула неразрывную связь между сохранением ледников и устойчивым социально-экономическим развитием. Мы обсудили, насколько сохранение ледников необходимо для обеспечения средств к существованию, доступности воды, минимизации связанных с этим опасностей, а также для достижения долгосрочных целей развития уязвимых регионов. Безусловно, в очередной раз Душанбе стал глобальной площадкой обсуждения важных вопросов, связанных с последствиями изменения климата, в частности, таяния ледников, и собрал вокруг себя высокопоставленных представителей государств, членов Организации Объединенных Наций, подразделений ООН, международных и региональных организаций, международных финансовых институтов, частного сектора, организаций гражданского сообщества, научных кругов, сообществ, местных органов власти и других заинтересованных сторон. Душанбинская платформа представила возможность для продвижения комплексных подходов и партнерства в области таяния ледников. Мы также стали свидетелями важных национальных и политических заявлений, услышали новые идеи и рекомендации, которые еще раз подтверждают значимость обсуждения принятых мер по сохранению ледников на всех уровнях. Мы убеждены, что итоги этого важного мероприятия внесут достойный вклад в успешном проведении Международного года сохранения ледников 2025 и укрепят наши усилия по принятию срочных мер по решению этой насущной проблемы. Количество и уровень участников конференции, а это более 2600 участников из 90 стран мира, еще раз продемонстрировали важность Душанбинской платформы для обсуждения вопросов, связанных с таянием ледников и их влиянием
на водные ресурсы, а также обмена передовым опытом и инновационными решениями, укрепление партнерства между заинтересованными сторонами, повышение роли ледников в устойчивом развитии, повышение осведомленности и мобилизации политической воли для ускорения прогресса в достижении соответствующих целей повестки дня 2030. Важными итогами конференции является принятие Душанбинской декларации и Душанбинского призыв к действиям, который призывает государства-члены ООН и заинтересованные стороны принять необходимые меры по усилению международного сотрудничества, по продвижению и согласованию глобальной повестки дня по сохранению криосферы и ледников. Отрадно отметить, что работа конференции была широко освещена уважаемыми представителями средств массовой информации, благодаря чему широкая аудитория смогла как в Таджикистане, так и за его пределами узнать об этом важном международном мероприятии. Таджикистан, как страна, находящаяся в авангарде этих процессов и глубоко приверженная продвижению водной и климатической повестки дня, готов и впредь прилагать все усилия для достижения наших общих целей. Благодарю за внимание, и, уважаемые представители средств массовой информации, я с большим удовольствием хотел бы передать слово генеральному секретарю Всемирной метеорологической организации госпоже Селесте Саулу. Прошу вас. Большое спасибо, Ваше Превосходительство. Уважаемые журналисты, друзья, для меня большая честь присутствовать на заключительной пресс-конференции Международной конференции по сохранению ледников 2025 года. Я очень благодарна Республике Таджикистан за ее щедрое гостеприимство по отношению к более чем 2000 участников из 90 стран. Я выражаю особую благодарность президенту Эмомали Рахмону за его лидерство и обязательства по сохранению ледников, взятые в рамках данной важной конференции. Мы услышали много статистических данных и множество страстных заявлений об угрозе водной безопасности и экосистемам, а также о риске таких опасностей, как прорывы ледниковых озер, которые теперь угрожают многим странам. Как мы слышали, здесь, в Центральной Азии, 28 тысяч ледников Тяньшаня и Памира отступают с угрожающей скоростью. Это серьезная региональная проблема, поскольку эти ледники питают крупные речные системы. Ледник Ваньчжиях, крупнейший в регионе, за последние десятилетия потерял около 45 квадратных километров своей площади. И это эквивалентно льду площадью 6000 футбольных полей во всем мире. И это очень много. Проиллюстрировать угрозу может произошедшая ранее на этой неделе сход ледника в Швейцарии, где располагается Всемирная метеорологическая организация. Но за шокирующими кадрами скрывалось такое послание надежды. Раннее предупреждение и своевременные действия предотвратили гибель людей. Спасение жизней начинается с раннего выявления рисков, а это требует научно обоснованного прогнозирования и мониторинга. Ранее на этой неделе Всемирная метеорологическая организация опубликовала доклад, в котором прогнозируется сохранение рекордных глобальных температур в течение последующих 5 лет. Это означает, что мы продолжим наблюдать рост этих опасностей, связанных с ледниками по причине повышения температуры. Поэтому нам нужно быть готовыми. Из этой конференции можно сделать ряд важных выводов. И я их подчеркну. Именно то, о чем мы говорили, и то, во что мы вовлечены. Первое и самое главное – это сотрудничество. Собрались 90 стран,
где имеются ледники, страны без ледников, развитые страны, развивающиеся и наименее развитые страны, малые островные развивающиеся государства. Они собрались вместе для того, чтобы озвучить свою позицию. Нам нужно работать вместе, чтобы сохранить нашу замерзшую воду, общий и драгоценный ресурс. Поэтому я была воодушевлена, увидев силу регионального единства и готовность к сотрудничеству. Я была особенно воодушевлена, услышав о планах Таджикистана по созданию регионального гляциологического центра для лучшего мониторинга и наращивания потенциала в регионе, который будет работать совместно с другими центрами, поддерживаемыми по линии ВМО моей организации. ВМО готова поддержать это важное совместное мероприятие, эту инициативу. Инвестирование в систему наблюдения – это представляет собой инвестирование в будущую устойчивость наций. Во-вторых, улучшенная инфраструктура мониторинга. Согласно базе данных ВМО, по всему миру зарегистрировано около 15 тысяч станций поверхностного мониторинга. Знаете ли вы, сколько их нужно, чтобы охватить этот огромный регион в высоких горах Центральной Азии, особенно на высоте выше 3000 метров? Только 7. Это означает, что у нас есть огромная неопределенность в наших результатах и существенные проблемы в знаниях. Мы должны усилить наши системы мониторинга, ведущие к созданию лучших передовых моделей с комплексным подходом к климату, криосферы и воды. В-третьих, наука должна быть основой для дальнейших действий. Нет единой формулы, но есть одна общая нить. Наука должна быть основой для принятия обоснованных решений по всем вопросам, от планов по снижению риска стихийных бедствий до стратегии управления речными бассейнами. Поэтому мы должны убедиться, что данные являются общими. Это вопрос доверия. И, наконец, нам нужны партнеры по развитию и финансирование агентствам для того, чтобы они встали на ноги и выполняли свои задачи. Сохранение и мониторинг ледников – это сектор, в котором очень мало инвестиций. Поэтому нам нужен более целенаправленный и прозрачный подход, основанный на фактических данных для поощрения инвестиций, в том числе из частного сектора. Дамы и господа, ВМО поддерживает декларацию этой конференции высокого уровня. В этом заявлении подчеркивается роль ВМО в поддержке комплексных систем и служб мониторинга ледников и криосферы, содействии адаптации на основе научных данных и содействии международному сотрудничеству посредством различных инициатив. В заключении я повторю свое вступительное слово. Пусть эта конференция в Душанбе запомнится не только тем, что было сказано в рамках данной конференции, но и тем, что было сделано и достигнуто. Давайте работать над этим. Большое спасибо. Рахмат. Благодарю вас, госпожа Саула. Мы высоко ценим вашу поддержку и вклад в организацию проведения всех мероприятий в рамках конференции. Уважаемые представители средств массовой информации, в завершение хотелось бы поблагодарить всех участников за активное участие. Как я уже сказал, особенно представителей средств массовой информации, наших партнеров за поддержку, а также Национальный организационный комитет, Международный консультативный комитет и секретариат за проделанную работу для успешного проведения завершившейся конференции. Благодарю всех за внимание. Спасибо.
1 июн рӯзи кормандони мақомоти назорати маводи нашавар мебошад. 26 сол муқаддам дар ин рӯз агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд, ки тӯли ин солҳо рисолати худро дар самти пешгирӣ ва мубориза бар зидди хатари ҷиддии глобалӣ, нашамандӣ, мубориза бо муомилоти ғайриқонунӣ, воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо самаранок иҷро менамояд. Бахшида ба ин санад дар агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. 1 июни соли 1999 дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мақоми махсус гардонида шуда агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. бахшида ба рӯзи кормандони мақомоти назорати маводи нашавар ва 26-умин солгарди агентии назорати маводи нашавари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ бо иштироки ҳайати шахсӣ ва собиқадорон баргузор гардид. чорабинии мазкур бо хондани суруди миллӣ ва сухани табрикотии роҳбарияти агентӣ оғоз шуд. зимни баромади худ директори агентӣ генерал-майори хизмати назорати маводи нашавар Зафар Самад иброз намуданд, ки маҳз саъю талош ва кӯмаку дастгириҳои бемисли президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, ки ҳайати шахсии агентӣ дар беҳтарин шароит кору фаъолият менамояд. агентӣ фаъолияти худро дар заминаи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои қонунгузории кишвар ба роҳ монда, бо мақсади амалӣ намудани сиёсати давлат ва шартномаҳои байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар ва пешгирии нашамандӣ як қатор корҳои ташкилӣ ва амалиро анҷом додааст. имрӯз бо шарафмандӣ метавон гуфт, ки агентӣ ба як мақомоти махсуси пуриқтидор ва тавонои ҳифзи ҳуқуқ табдил ёфта дар таъмин ва нигаҳдории амният ва сулҳу субот саҳми босазо мегузорад. дар чорабинии собиқадорон ва кормандони бо таҷрибаи агентӣ суханронӣ намуда қайд карданд, ки мубориза бо муомилоти ғайриқонунии маводи нашавар яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолият боқӣ монда. дар ин самт ҳамкориҳо бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар ва хориҷӣ ба роҳ монда, дар оянда низ дар таъмини ҳимояи манфиатҳои қонунии шаҳрвандон, ҷомеа ва давлат фаъолияти худро боз ҳам ҷонок менамоянд. ҳамчунин дар доираи ин чорабинӣ маросими савгандиёткунии ҷавононе, ки ҳамакнун ба кор оғоз намуданд, сурат гирифт. кормандоне, ки дар давоми фаъолияташон ба натиҷаҳои назаррас комёб гаштанд, аз ҷониби роҳбарияти агентӣ бо мукофотҳои соҳавӣ ва рутбаҳои навбатии хизматӣ қадрдонӣ гардиданд. интиҳои чорабинии тантанавиро барномаи фарҳангии омоданамудаи масъулин дар маркази таълимии тобистонаи агентӣ воқеъ дар минтақаи зебоманзари Варзоб хотирмон намуд. якуми июн ҳамчунин дар Тоҷикистон рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон қайд карда мешавад. ба ин муносибат бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино дар боғи фарҳанги фароғатии Умари Хайёми шаҳри Душанбе барномаи рангини фарҳангӣ баргузор шуд. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс дар боғи Ирами шаҳри Душанбе ҷашнвораи оилавӣ баргузор намуд. тобистон ба таври дурахшон бо фестивали шавқовару фаъоли оилавии Салом тобистон дар як гӯшаи сабзу хуррами пойтахти азизамон оғоз гардид. дар ҷашнвора мо волидон ва кӯдакони сину соли гуногунро ҷамъ овардем, то ба онҳо хотиррасон кунем, ки якҷоя вақт гузаронидан чӣ қадар бузург ва муҳим аст, иброз доштанд масъулони чорабинӣ. гурӯҳи расонаҳои Азия Плюс инак соли ҳаштум аст, ки ҳамин гуна ҷашнвораи оилавиро бо номи Салом тобистон баргузор мекунад ва имсол бисёр рамзист, ки дар соли 25-солагии таъсисёбии ширкати Оби Зулол, ки шарики кулли ин чорабинӣ аст, ин чорабинӣ бисёр хуб баргузор мешавад ва тавре ки шумо мебинед, як имкони вақтхушӣ барои кӯдакон, барои наврасон, барои ҷавонон, барои аъзоёни оила иҷо фароҳам аст ва ман сипос мегӯям барои ҳамаи оное, ки ба ин фестивал таваҷҷӯҳ карданд ва умедвор ҳастам, ки ин тобистон воқеан аз ин гуна чорабиниҳо, аз ин гуна рӯзҳои шодӣ ва нишод пур хоҳад буд.
дар ин рӯз боғи ирами пойтахт ба як гӯшаи афсонавии хушбахтиву шодӣ барои кӯдакону наврасон табдил ёфтааст. мақсади асосии чорабинӣ лаззат бурдан аз оғози тобистон ва дилхушӣ барои кӯдакон мебошад. масхарабозону жонглёрҳо дар саҳна ҳунарнамоӣ карда хандаю шодӣ меоварданд. гурӯҳҳои рақсӣ бачагона рақсҳои ҷолиб намоиш доданду масъулини чорабинӣ бо доир намудани озмуну бозиҳои шавқовар барои кӯдакону наврасон фазои фаромӯшнашавандаро ба вуҷуд оварданд. кӯшиш кардем ки бо ташкил кардани сексияҳои гуногун, бо ҷалб кардани намояндаҳои ҳам соҳаи варзиш, ҳам соҳаи масалан ҳунар, санъат, мусиқӣ, хуб ва ҳатто шумо шоҳид будед ки аз чанд ҳамин гуна хонаинтернатҳо низ кӯдакон инҷо даъват шуда буданд ва мо онҳоро ба саҳна ҳам ҳатто даъват кардем. мақсад ин аст ки онҳо худро роҳаттар эҳсос кунанд ва мақсад ин аст ки аз ҳар гӯша ва канори тоҷикистон кӯдакон бо ҳам дидор бубинанд. хуб ва ҳамчунин волидон як имкон дошта бошанд ки баъди соати корӣ дар ҳалқаи азизтарин нафаронашон дар ин фазои бисёр роҳат, дар ин боғи воқеан ҳам ирам ва зебо вақти худро хуш бигзаронанд. меҳмонони хурдакак аз иштирок дар дарсҳои расмкашӣ ва наққошӣ дар ҷойҳои махсус ҷудошуда лаззат бурданд. майдони озоди эҷодии ҳунармандони ҷавонро ба худ ҷалб карда дар минтақаи файз арт кӯдакон ба қаҳрамонҳои афсонавӣ табдил гардиданд. фестивал инчунин меҳмононро бо бозиҳои гуногуни шавқовар аз ҷумла бозиҳои футбол, шашкаву шоҳмот, рассомию ҳунармандӣ шод намуд. чунин як чорабини дигарро ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон гурӯҳи расонаҳои Азия плюс дар боғи ирами шаҳри Душанбе ташкил намуд. чорабине таҳти унвони салом тобистон ҷараён гирифт ва боиси хушҳолии кӯдакону волидони онҳо гардид. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар боғи фарҳанги фароғатии Умари Хайёми шаҳри Душанбе бо ҷалби кӯдакону наврасон ва волидайни онҳо барномаи рангини фарҳангӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино баргузор гардида дар он меҳмонони зиёде ширкат варзиданд. меҳмонон сараввал бо дастовардҳои кӯдакону наврасон ва ҳунарҳои мардумӣ ки ҳама маҳсули дастони наврасону кӯдакон буданд шинос шуданд. иброз гардид ки ҳар сол чун анъана 1 июн рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон аз ҷониби аҳли башар таҷлил мегардад. бо шарофати сиёсати оқилона ва хиратмандонаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳифзу ҳимояи оила, кӯдак ва волидайн меҳвари давлатдории навини тоҷикон маҳсуб шуда рукни муҳими ҳаёти ҷамъиятӣ ба шумор меравад. дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо ҳидояту раҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат таъмини ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон таҳти назорати доимии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. зикр шуд ки кӯдакон давомдиҳанда ва номбардори падару модар ба ҳисоб рафта мо насли калонро мебояд фарзандонро дар фазои орому осоишта дар шароити мусоид бо меҳру муҳаббати бепоёни инсонӣ парварида мутобиқ ба рӯҳу равони онҳо амал намуда онҳоро дар рӯҳияи дӯст доштани ватан, волидон, табиат, ҷамъият, арзишҳои миллӣ тарбия намоем то кӯдак оянда дар ҷамъият мавқеи худро пайдо карда тавонад. барномаи рангини фарҳангӣ ки тараннумгари сулҳу дӯстӣ ва ватану ватандорӣ буд анҷомбахши чорабинӣ идона гардид. тамошобинони гиромӣ буд хабарҳои ин соат ки мустақиман манзурат